салом алейкум. бо шумо ҳастам қоқшинос Ширин Ибронова. як навигарӣ ба шумо расонданиам, хусусан ба муҳоҷирони меҳнатие ки дар Русия зиндагонӣ доред бо ҳамроҳи аҳли оила ва фарзандон. 14 январи 2021 сол дар Госдума, яъне дар Думаи давлатии Федератсияи Русия як закон проект кашиданд, яъне лоиҳаеро пешниҳод карданд. лоиҳаи пешниҳод шуд ки айни ҳол ҳамагон яъне медонем ки қонун дар бораи шаҳрвандони хориҷӣ дар Русия ҳаст, ин таҳти рақами 115 аст. лоиҳа пешниҳод шуд ки дар моддаи 7 ва 9 тағйироти иловаҳо дароварда шавад. моддаи 7 9 чиро мефаҳмонад? моддаи 7 9 ин РВП ва вид на жительство, нафароне ки ба ин ҳуҷҷатгузорӣ сару кор доранд ё гирифтаанд медонанд. мухтасар ва сода карда мефаҳмонам. зиёд нафарон РВП онҳо отказ шуд ё ки аннулировать шуд, вид на жительство онҳо отказ шуд ё аннулировать шуд бо сабабҳое ки онҳо административни правонарушение аз ду зиёд доштанд, яъне ки ҳуқуқ вайронкунӣ маъмурӣ. ва нисбати амин аннулировать шудани РВП ва вид на жительство мехоҳанд ки як тағйирот иловаҳо шавад, яъне нафароне ки РВП онҳо аннулировать шудааст, вид на жительство аннулировать шудааст ки гражданство натонистанд гирифта ё вид на жительство натонистанд гирифта, яъне ки нафароне ки хешу табори наздик доранд дар Русия ва хуб мешавад пешниҳод карданд ки хуб мешавад ҳаминҳо аннулировать нашаванд. яъне сабаб хешу табори наздик доранд дар инҷо, падар модар ё ки фарзанд ё ки шавҳар зан, яъне ҳаминҳо аннулировать нашаванд, аннулировать шуда бошанд, яъне ки онҳоро иҷозат диҳанд ки РВП дошта бошанд, вид на жительство гиранд, вид на жительство дошта бошанд, гражданство гиранд. ҳатто оиди ҳамин запрет видварениям яъне ки пешниҳодҳо шуд. агар ин лоиҳа законпроект роҳбари давлати Русия имзо гузорад, ба назар гирад, ин як сабукии калон меорад. зиёд инсонҳо РВП доштанд, аннулировать шуданд, вид на жительство доштанд, аннулировать шуданд, ҳатто гражданствои баъзеҳо аннулировать шуд ва ба инҳо сабукӣ меорад. инҳо имконият доранд ки асари нав, яъне ки гуфти русо ба забони сода гӯям, вастанавид кунанд. барои ҳамин интизор ҳастем, кош ҳамин роҳбарияти давлати Русия тезтар ин лоиҳаро, законпроектро имзо кунад ва эълон кунад. ман низ тезтар ба шумо эълон мекунам ва мефаҳмонам ва нафароне ки дар ин ҳолат ҳастед, зиёд инсонҳо савол додед, метавонед ки асари нав ҳуҷҷатҳои худро давом диҳед. саломат бошед ва видеоро то охир гӯш кардед. подписат кунед, обуна шавед ба канали мо. видеоҳое ки нав мешаванд ба шумо автоматически мераванд ва ба дигарон падилица кунед, фиристонед, то ки дигарон низ аз ҳамин видеоҳои мо бохабар бошанд. чӣ қонуне ки тағйирот иловаҳое ки шавад, ман дарав ба шумо имконият дорам ки пешниҳод кунам ва эълон кунам. дар амони худованд бошед.